шаб бахайр тамошобинони азиз, якшанбе чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон аз шабакаи Баҳористон манзури шумо мегардад. бори дигар хаста набошед ва итминон дорам ки барномаи навбатии мо бисёр ҷолиб, хотирмон пушти сар мешавад. албатта имшаб низ бо кӯдакон мерақсем, шодӣ мекунем, хушҳолӣ мекунем. Мерақсема? Медонед ки меҳмони барномаи мо ки аст? Бале. Ки медонад? Ки медонад даст бардорад? шумо медонед. номи шумо чи аст? Осия. Осия. Кани шумо гуфтед ки медонед меҳмони барномаи мо ки аст. Ки аст меҳмони барномаи мо? Манижаи Сабо. Манижаи Сабо? Бале. шумо ягон сурдаша медонед? Не. агар Манижаи Сабо набошад нафари дигар бошад чи? Не. Не хай. Боз ки? Боз ки? Боз ки медонад? Ки аст меҳмони мо? Манижаи Сабо. Манижаи Сабо. шумо аз куҷо медонед Манижа нест? Боз ки? Ки? Манижаи Сабо. Манижаи Сабо. Тамошобинони азиз, ба хотири он ки воқеан кӯдакон имрӯз Манижаи Саборо мехоҳанд бубинанд, мехоҳанд зери сурудҳояш рақс кунанд, шодӣ кунанд ва як суҳбати ҷолиб ҳамроҳаш дошта бошанд. ба саҳна даъват мекунем Манижаи Сабо. Марҳамат. салому алайкум. Салом. Хуш омадед ба барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон ва фикр мекунам ки албатта имрӯз як суҳбати бисёр хуб бо шумо дорем. Салом ба кулли бинандагони телевизиони Баҳористон ва махсусан ба шумо дӯстури акрони азиз. бале, имрӯз мухлисони хурди шумо ба шабакаи Баҳористон ҷамъ омаданд ва ман фикр мекунам ки албатта шояд ин суҳбати шумо бори аввал аст бо мухлисони хурди худ ки албатта ҳамроҳашон чанд савол-ҷавоб хоҳед кард ва фикр мекунам ки чанд солҳои пешниҳод мешавад ки шояд шумо бори аввал мешунавед ва бори аввал посух мегӯед. агар шумо омода бошед, пас мо мегузарем ба қисмати саволу-ҷавоб. омода ҳастед шумо? Бале. саломат бошед. як қарсаки дигар мезанем. тамошобинони азиз, ин лаҳза мо мегузарем ба қисмати саволу-ҷавоб бо шабакаи Баҳористон. ташаккур барои шумо. Манижа мехоҳем аз он суол бикунем ки чанд сол мешавад ки шумо рӯи саҳна ҳастед? 13 сол мешавад ки ман дар ин саҳнаи ҳунар роҳ ёфтам ва тӯли 13 сол аст ки кору фаъолият мекунам. 13 сол мешавад. Бале. Бале. дар тӯли 13 сол чанд суруд шумо пешниҳоди мухлисонатон намудед? рости гап ҳисоб накардам, хеле зиёд. хеле зиёд. шуморашон аз 200 зиёд аст? 300? 200 чанд. 200 чанд? Тақрибан 250. саломат бошед. шояд. ташаккур барои шумо. саломат бошед. беҳтарин аст. ки шуморо масалан тавсия дод, ки роҳ кушод ба шумо ки ба санъат қадам ниҳодед? аввалин устоди ман дар ҳамин ҷодаи санъат шоирабонуи Раҳимҷон буданд ки маро хело дастгирӣ карданд ва дар ҳамин роҳбаладӣ карданд. бале. то ҳоло ҳам ҳамроҳ шумо ҳамкорӣ доред? бале, ҳамкорӣ дорем. шеърҳои эҷоднамудаи шоираро шумо мехонед? бисёр сарорем. кадом шеъри шоираро шумо ба оҳанг даровардед? оҳанги ҷомаи ишқ ва боз як оҳанги дигар панҷара ва хеле оҳангҳои зиёд сароидам. суруди панҷараро ман фикр мекунам гӯш кардам. панҷараро во мекунам. бале, ҳамин суруд аз қалами шоирабонуи Раҳимҷон аст. меҷӯям атово мекунам вақте хабар зиту нашуд зори худоро мекунам. саломат бошед. ташаккур барои шумо. зинда бошед. хоб биёед чанд саволи ин иштирокчиёнро мешунавем. марҳамат, ки савол дорад? ба фикри шумо чаро гулро ба занҳо шабоҳат медиҳанд? чунки зан худаш як гул аст, онҳо мисол гулро дӯст медоранд, ба ҳамин хотир бояд гулро ба зан ва модар туҳфа кунем. ба фикри шумо гулро ба ҷавонон бояд ҳадя кунанд ё ба шахсони калонсол? ба фикри шумо фарқ надорад. ба бонувон. баъд як андеша аст ки гул ба пирон хуш аст, зеро ҷавонон худашон гул ҳастанд. чӣ назар доред шумо? хиёл мекунам ки ба фикри ман гул ҳамеша зеби модарон аст, зеби ҳам ҷавонон ҳам пирон ва гул ҳамеша худаш зебо аст ва зебоиро дӯст медорад. саломат бошед. ташаккур барои шумо. шуморо таҳқир кунанд чӣ кор мекунед? таҳқир кунанд чӣ? барои худам боз меравам. ягон хиёл мекунам ки ман ба баъзе гапҳо аҳамият наметиҳам. рости гап ба дил намегиред? ба дил намегирам. не. бале. саломат бошед. ташаккур барои шумо. як саволи дигар аз ин тараф мешавем. чиро ихтироъ кардан мехоҳед? хиёл мекунам дар дунё ки мо зиндагӣ мекунем дами ҳама чӣ ихтироъ шудагӣ, ҳама чӣ муҳайёе. тамоми чӣ ҳастад дар ватане ки мо зиндагӣ мекунем
тинҷия дар ватане ки мо зиндагӣ мекунем зебоие тамоми чӣ мо дорем аягон чӣ камбудӣ надорем хел мекунам ҳама чӣ муҳайё аст ҳама чӣ ҳаст ҳама чӣ ихтироъ шудааст бале ихтироъ шудагист саломат бошед беҳтарин аст биёед аз ин тараф як савол мешунавем баъдан як суруд пешниҳод мекунем марҳамат суруди духтарони ғармиро бо овози зинда сароед. рости гап суруди духтаракҳои ғармиро ман аз устод убайдуллои каромат шунидам зиёд ба бозхонӣ кардам дар он ҷо устод духтаракҳои ғармӣ хондаги ҳастанд сароидагианд ма бачакҳои ғармӣ бале марҳамат ای سرتان سری نودونه ای کبگای دری ای بچه هکای غرمی ای مانند پری خدکی بلند شه صدقه ابروی کمان شه صدقه خالکی سومن شه صدقه بچه هکای غرمی را ای کبگای دری را саломат бошед ташаккур барои шумо тамошобинони азиз ҳамин лаҳзаҳо як суруд мешунавем камтар кӯдакон шодӣ мекунанд мерақсанд ва баъдтар бармегардем суҳбатро дар қисмати баъдӣ идома медиҳем бо шабакаи баҳористон бимонед сурудро бо қарсакҳо истиқбол мекунем марҳамат لبی بام آمدی کردی اشاره لبی بام آمدی کردی اشاره همون دم دل من شد پاره پاره عزیز جان جگر جان دل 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 لبی جوی آمدی دستات ششتی لبی جوی آمدی دستات ششتی با من وعده دادی بو مرا کشتی عزیز جان جگر جان دل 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 بغل با کن مرا کنجی بغل گیر بغل با کن مرا کنجی بغل گیر که دی شب در بیابان مانده ما عزیز جان جگر جان دل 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 دو چشمان سیاه خماری داری دو چشمان سیاه خماری داری و دل رحم مسلمانی نداری عزیز جان جگر جان دل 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 لبی بام آمدی کردی اشاره لبی بام آمدی کردی اشاره همون دم دل من شد پاره پاره عزیز جان جگر جان دل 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 لبی جوی آمدی دستات ششتی لبی جوی آمدی دستات ششتی با من وعده دادی بو مرا کشتی عزیز جان جگر جان دل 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 хаста набошед тамошобинони азиз идома дорад барномаи дар меҳмонии телевизиони баҳористон ва имкон дорем саволҳои навбатиро бишунавем аммо пеш аз саволи ин дустураякон мехостам чиро пурсон шавам ки шумо намедонам шояд 10 сол пеш дар як филми телевизиони баҳористон бо номи роҳ ба сӯи орзуҳо роҳ ба сӯи орзу бале нақш бозӣ кардед ин филм дар хотиратон ҳаст ва ҳамин филмро худатон ки нақш бозӣ дод охирон бор кай тамошо карда будед охирон бор ҳамин давоми сол буд вақте ки дар телевизион эфир мерафт тамошо карда будам тамошо карда бале бале бисёр як филми ҷолиб буд фикр мекунам муқоиса кардед масалан худатонро ба 10 сол пеш чӣ гуна масалан бале муқоиса кардам бале ки шуморо даъват кард ба ин филм маро дар ин нақш коргардони телевизиони баҳористон аслам ёдгорзода даъват карданд ва ман дар он филм нақш бозӣ кардам бисёр як филми ҷолиб буд филми ҷолиб буд бале ягон порчаи нақшатон дар хотир аст вақте ки ман дар он филм шогирди худро яъне ки ман дар он филм шогирд дорам ба тамрин дароварда истодем дар студия сабт карда истодем бисёр як ҷолиб буд
бале. Метавонед бозӣ кунед ягон порчаи ягон филм? Не. Наметавонед. Не. Салом бошед. Аммо мо имкон дорем ки як порчаи ин филмро барои тамошобинон пешниҳод бикунем. Якҷоя тамошо мекунем ин порчаи филмро ки бевосита қаҳрамони барномаи мо дар он нақш бозида аст. Баъд аз он бармегардем ва суҳбатро идома медиҳем бо шабакаи Баҳористон. меҳрона, ту бояд маро бо диққат гӯш кунӣ ва маслиҳатҳои маро иҷро кунӣ. Вагарна дар озмун ғолиб намешавӣ. Бовар кун. илтимос чунин нагӯед. Ман бисёр мехоҳам ғолиб оям. маро гӯш кун ҷони ширин. Дар ин кор пардохти пул кифоя нест. муҳим он ки ту аз кори мо нафъе бардорӣ. ман ҳам бисёр мехоҳам ки ту ғолиб шавӣ, аммо барои ин меҳнат кардан дар кор. туро ҳушад ба телефону вонамуд мекунӣ ки маро гӯш карда истодаӣ? Не, ман дирӯз таваллуд нашудам ва бори дигар таъкид мекунам ки ё аз ин лаҳза ба ман бо диққат гӯш мекуниву миёнатро маҳкам баста кӯшиш мекунӣ, ё анҷомотро ҷамъ куну дигар ба ин ҷо набиё. хаста набошед тамошобинони азиз. идома дорад барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон ва ин лаҳза саволҳои навбатиро аз ҷониби ин дустуракон мешунавем. марамат боз ки савол дорад ва қаҳрамони барномаи мо. акси кӯдакиатро дидед зебо будед? اون قدر نه خیال میکنم که حاضر زیباترم бале. در کودکی هر یک کودک زیبایی خود را دارد ولی یک دور است که مثال چون که به وای میرسی و بزرگتر میشوی زیباتر میشوی. акси кӯдакиатон ба худатон он қадар писа нест. نه шумо ном пухта метавонед? بله дар дегдон میتوانم. метавонед. бале. ҳатман баъд аз барнома якҷоя мо меравем ва аз ҳунари нонпазии манижаи сабо аз наздик шинос мешавем. як қарсак саломат бошед. ташаккур барои шумо. як саволи дигарро мешунавем ва баъдан як суруди дигар барои шумо пешниҳод мешавад. یه маромад. نوروز سوال از این طرف و نوبت این طرف бо фикри худатон ба ки монандед? و پدرم. аз нигоҳи худатон ё аз нигоҳи наздикон? از نگاه نزدیکانم و از نگاه خودم چهره من بسیارتر و پدرم مانندی میکند. биёед ин лаҳза боз барои болидарӯҳии шумо ва иштирокчиёни барнома як суруди дигарро якҷо тамошо мекунем ва бармегардем суҳбатро идома медиҳем. бо шабакаи Баҳористон бимонед. ای زلفی کجد انبر رخسار ماهی انور ای لعل لبت گوهر اومان به نظر آمد ای زلفی کجد انبر رخسار ماهی انور ای لعل لبت گوهر اومان به نظر آمد چشم سیاه خمار ای شهد و شکر گفتار ای شمس و قمر رخسار تابان به نظر آمد ای شمس و قمر رخسار تابان به نظر آمد ای زلفی کجد انبر رخسار ماهی انور ای لعل لبت گوهر اومان به نظر آمد ای زلفی کجد انبر رخسار ماهی انور ای لعل لبت گوهر اومان به نظر آمد хаста набошед. идома дорад барномаи дар меҳмонии телевизиони Баҳористон. тамошобинони азиз, ин лаҳза имкон аст ки саволҳои дигари иштирокчиёнро бишунавем. марамат боз ки савол дорад. офарин. марамат шумо. бозиҳое ки зиёдтар бачаҳо машғул мешаванд, футбол, дастхобонӣ, гӯштингирӣ, аз ҳудаи кадомаш мебароед? از رودای بسکتبال. дар зиндагӣ чиро дороӣ меҳисобед? در زندگی من دارایی را در انسان بودن میبینم. ба шумо бо овози зинда суруд хондан писанд аст ё бо фонограмма? با هر دویش. ба ҳар дуяш зиёдтар با فونограмма. ба фонограмма. як чистон гӯед мо ёбем. من چیزتو نمیدونم. شاید در دبای برنامه
дар хотири ман ягон чистон биёяд леки чистон намедонам. саломат бошед, ташаккур барои шумо. биёед акнун шумо худатон ба кӯдакон ягон суол пешниҳод мекунед. шояд аз шумо хеле суол пурсон шудам. шумо мехоҳед чӣ бипурсед аз ин дустурякон, аз мухлисони хурдатон? вақте ки бузург мешавед чӣ мехоҳед шудан? Полис. полис мешавед шумо? Полис мешавед. саломат бошед, ташаккур. боз шумо чӣ? Манам духтур бешам. ки сароянда шудан мехоҳад? беҳтарин. ки сароянда шудан мехоҳад? шумо биёед ба назди ман. биёед. боз ки сароянда шудан мехоҳад? шумо биёед. боз ки шумо се биёед. нафар. боз ки сароянда шудан мехоҳад? биёед. шумо духтур гуфтед боз сароянда. 4 нафар сароянда мешаванд. биёед ба назди ман. биёед, ман як суруд замзам мекунам, шумо пайдо кунед. алло алло. алло алло. Духтур шумо? духтурхона? Ман духтур. ман дурдона. Ман дурдона. ана ҳама каса. алло алло. алло. Духтур. як қарсак. номатон чи аст? Ойша. ойша, марҳамат, ба ҷои худ мегзаред. ташаккур ойша. хоб, кани як суруд хонед, шумо дар оянда сароянда мешавед. Намедонам. ба чӣ каси сароянда мешавед шумо? кани? обаки мо, обаки ширини мо. номатон чи аст? Самира. самира, саломат бошед, марҳамат. хоб, акнун шумо оянда сароянда мешавед, бояд суруд донед аз ин тараф. номатон чи аст? Аниса. аниса, кани як суруд хонед. Намедонам. духтур мешавед шумо? дар оянда духтури, фарз кардем ки масалан ман сардард шудам, назди шумо рафтам, сари ман дард карда истодааст, шумо чӣ тавсия медиҳед барои ман? кани? Дору. ман сардард, дору, кадом намуди дору? чӣ дору бояд ман аз дорухона бигирам? Парастамол. як қарсак. марҳамат, мешинем. номатон чи аст? Номам Марьям. марьям. шумо сароянда шудан мехоҳед? кани ха як суруд хонед, гӯш кунед. Шибир шибир борон шуд навшин. ин шеър аст. ин шеър аст. шумо суруд хонед. Суруд намедонам. медонед? офтоб офтоб офтоби ман, офтоби ман. рафтем. ман мехонам, шумо такрор кунед. мешавад? як дақиқа. амин мисраро шумо такрор кунед. офтоб офтоб офтоби ман. Офтоб офтоб офтоби ман. обаки мо, обаки ширини мо. обаки мо, обаки ширини мо. ёраки мо, ёраки дерини мо. ёраки мо, ёраки дерини мо. ана шумо вақте ки сароянда мешавед, бояд оҳангсозам бошед. рафтем. саломат бошед. хоб, номи шумо чи аст? зулайхо. зулайхо маҳмадшоева. як қарсак. хоб, рафтем. ман мехонам, шумо такрор кунед. хоб, мешавад? шумо розӣ ҳастед? розӣ ҳастед? бовар бикун, бовар бикун. бовар бикун, бовар бикун. дунё баром. дунё баром. аку идома диҳед шумо? дунё баром. идомаш чи аст? дунё баром. бовар бикун, бовар бикун. бовар бикун, бовар бикун. дунё баром. дунё баром. дунё баром. дунё баром. ҳамин қадар аст суруд тамом. як қарсак. саломат бошед. номи шумо чи аст? мубина. мубина. шумо ҳам гуфтед ки дар оянда сароянда мешавед. як суруд хонед, мо рақс кунед. суруди чӣ? суруди чӣ? аз кадом сароянда шумо гӯш мекунед? номашона бигӯед. шоли зар. мехонем. шоли зар. рафтем. шоли зарин, шоли зарин. масалан мубинаҷон, рафтем. 1 2 3. ман намедонам. ҳамин чанд мисраша медонед, ҳамонро хонед. шоли зар. хондед ку ҳоли? ман нима какша. аммо нима какша хонед. шоли зарин, боли зарин, баса штанос бекунам. заним нимша. номи шумо чи аст? абдулло. абдулло. оянда кӣ мешавед шумо?
سرایانده. سروینده. عبدالله کی؟ نسبتون چی است؟ منصورов. منصورов. عبدالله منصورов به صحنه یک قرصک. اینک سرود نوبتی از جانب عبدالله منصورов. مرحمت. عبدالله منصورов یک قرصک. منصورов عبدالله یک قرصک. یک قرصک. نمیدونم. او گفتید سرانده میشم کو؟ تماشابینان عزیز همین لحظه ها یک سرود دیگر رو یک جا تماشا میکنیم. کودکان میرقصن شادی میکنند و برمیگردیم صحبت رو ادامه میدیم. مرحبا سرود رو با قرصک ها استقبال میگیریم. مرحبا. قد زرفشانه گذر میکردم ها، دلبران خوش قد نظر میکردم ها، قد زرفشانه گذر میکردم ها، دلبران خوش قد نظر میکردم ها. شده در هوس بارون یا مردم میگون ابری سیاه بارون یا سرالف شده در حسرت بارون یا قد زرفشانه گذر میکردم ها، دلبران خوش قد نظر میکردم ها. شما جونم ها، در مبنی محفل شما مهمونم ها، یار گفته برآمده در چشم جونم ها. قد زرفشانه گذر میکردم ها، دلبران خوش قد نظر میکردم ها. قد زرفشانه گذر میکردم ها، دلبران خوش قد نظر میکردم ها. آیا سخنهای مردم برای شما مهمند؟ بسیار وقت کامنتار رو میخونم. سخنهایی که خوب هستند به خود میگیرم، سخنهایی که کمتر با من دخل ندارن، مثال خوب نیستند، اهمیت نمیدیم. اهمیت نمیدیم. بیشتری حالات ها اهمیت نمیدید بس قانونی مردم. بله. تشکر برای شما. من اهمیت دادم. هر جا که شما میروید، در هر برنامه‌های کنسرتی، در هر چورابینی ها همراهتون مادرتون است. و امروز مادرتون همراهتون نآمده. امروز مادر من نتوانستند همراه من به اینجا آمده، برای که همراه فرزندان من در خانه می باشند و راستی به من در زندگی برای من بسیار مادرم کمک میکنند در همه حالت. در پهلوی من هستند و من افتخار میکنم که چنین مادر دارم. و یک سرود است با نام لبی بام اومدی دستات ششتی. اگر خطا نکنم ولی بدم سرود چهار میشه زمزمه کنید و همین سرود یک جویا میشنویم. لبی بام آمدی کردی اشاره، لبی بام آمدی کردی اشاره، همون دم دل من شد پاره پاره، عزیز جان جگر جان دل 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 دل. سلامت باشید. تشکر برای شما.
тамошобинони азиз, мо оҳиста-оҳиста мерасем ба қисмати анҷоми барнома ва ҳамин сурудро якҷоя тамошо мекунем ва бо шумо низ хайрухуш мекунем. Итминон дорам ки дар идомаи шаб табатон болида ҳаст ва итминон дорам ки барномаи дигари шабакаи Баҳористонро шумо пайгирӣ мекунед. ҳамеша бо телевизиони Баҳористон бимонед. то шумораи навбатӣ дар меҳмонии телевизиони Баҳористон шод бошед тамошобинони азиз. Хайр. آهای کنم چی کار کنم ناز بدن گجدله آهای کنم چی کار کنم ناز بدن گجدله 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 خانم گجدله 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 خانم گجدله سرسری سنگی کبود مراد و مقصد چی بود آهای کنم چی کار کنم ناز بدن گجدله آهای کنم چی کار کنم ناز بدن گجدله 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 خانم گجدله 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 خانم گجدله جامش درازی میکرد جام بچه بازی میکرد جامش درازی میکرد جامش شکل تکرده می با خطش بازی میکرد جامش شکل تکرده می با خطش بازی میکرد آهای کنم چی کار کنم ناز بدن گجدله آهای کنم چی کار کنم